میشنوید مستقیما از تلویزیون سفینه منظورتان میگردد. در استودیو دلافروز کاملزاده. امروز تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محمد طاهر زاکرزاده جلسه نوبتی اجلاسی سوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید. در اجلاسی لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراتوری به سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری مورد بررسی قرار گرفت. баромадкунандагон таъкид намуданд ки лоиҳаи қонуни мазкур дар робита ба фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 марти соли 2022 дар бораи эълон намудани мораторӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя ва ташкили ҷойҳои корӣ таҳия ва пешниҳод гардидааст. тибқи муқаррароти қонун дар давраи татбиқи мораторӣ ба санҷишҳо амали муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ боз дошта шудааст. дар иҷлосия ҳамчунин протокол оид ба ворид намудани тағйирот ба конвенсия байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея оид ба канорагирӣ аз андозбандии дукарата ва пешгирӣ намудани саркашӣ аз супоридани андозҳо аз даромад, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи идоракунии молиявӣ ва назорати дохилӣ дар бахши давлатӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мавриди баррасӣ қарор гирифт. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи ҳамаи масъалаҳои ба рӯзномаи ҷаласаи имрӯза ворид гардида қарорҳои дахлдор қабул намуданд. 25 апрел дар шаҳри Тошканд пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон намоишгоҳи байналмилалии саноатии Иннопром Осиёи марказӣ кушода шуд. мақсад аз баргузории ин ҳамоиши минтақавӣ таҳкими равобити ҳасанаи тиҷоратӣ иқтисодӣ миёни шарикони ҳамкор арзёбӣ шуд. хабарнигорони мо дар ҳамин мавзӯъ шарҳи бештар доранд. намоишгоҳи байналмилалии саноатии Иннопром Осиёи марказӣ бо баргузории ҷаласаи асосии Осиёи марказии фазои пешрафти технологӣ бо иштироки муовини сарвазир, вазири сармоягузорӣ ва савдои хориҷии Ӯзбекистон Сардор Умурзоқов, вазири саноат ва савдои Русия Денис Мантуров, вазири саноати Беларус Пётр Пархомчик, вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон Шерали Кабир ва вазири иқтисоди Арманистон Ваган Керавян ифтитоҳ ёфт. ин намоишгоҳи байналмилалӣ ки дар пойтахти Ӯзбекистон ифтитоҳ гардид, бузургтарин чорабинӣ дар минтақа буда ба густариши ҳамкории сармоягузорӣ, саноатӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, инчунин ба роҳ мондани робитаҳои нави корӣ ва рушди ҳамкории саноатӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ нигаронида шудааст. имсол барои ширкат дар намоишгоҳ беш аз 5000 иштирокчӣ, зиёда аз 200 ширкати хориҷӣ ва ҳайатҳои тиҷоратӣ аз кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Фаронса, Италия, Нидерландия, Ҳиндустон, Ирландия ва Ҷопон сабти ном шуданд. инчунин ҳайатҳои расмӣ аз ҷумла аз Федератсияи Россия, Тоҷикистон, Беларус, Қирғизистон, Озарбойҷон, Туркманистон ва Муғулистон иштирок доранд. ҳайати Тоҷикистонро дар ин ҳамоиши сатҳи баланд вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон Шерали Кабир роҳбарӣ мекунад. иқтидори саноатии Тоҷикистонро дар намоишгоҳи байналмилалии саноатии Иннопром Осиёи марказӣ 28 корхона аз ҷумла Талко, Хоаксин Семен, Зиркон, Фони Ағноб, Ғала, Рухом, Асрори Санг, Ваҳдат Текстайлз, Ҷунтай Данғара Синсилу, Сифат Саноат, Атласи Хуҷанд, Қолинҳои Қайроқум, Ҷамъияти саҳомии кушодаи Гулистон, Амирӣ, Оби Зулол, Сиёма, Фасонак, Ҷавонӣ, Пилаи Тоҷик, Лал, Акия Авесто, Норт Азия Металл, Зарри Суғд ва ғайра муаррифӣ мекунанд. Благодаря мудрой политике, проводимой руководителем наших стран, президента Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмона и президента Республики Узбекистан, уважаемый Шавкат Мир Амоновича, созданы благоприятные условия для ведения взаимовыгодного сотрудничества между предпринимателями наших республик. Я представляю компанию Кавры Кайракума, которая производит
ковры и ковровые изделия. Выставка предоставляет именно нам возможность для найти партнеров по созданию совместных предприятий между Республикой Узбекистан и Республикой Таджикистан. Мы Узтекстиль промом начали переговоры, и 27-го мы договорились, будет выставка именно текстильной промышленности Республики Таджикистан. И мы там будем участвовать, я надеюсь, для подписания определенных документов, хотя бы меморандума о сотрудничестве. Я представляю IT-сектор, и заранее, когда я летела в Ташкент, знала, что я приду на стенд Таджикистана, так как мы предварительно прорабатывали участников выставки, и в том числе в страновом разрезе. Таджикистан нам очень интересен с точки зрения большого потенциала. Нам кажется, что за IT-сектором большое будущее, что мы будем очень полезны друг другу. И когда я пришла на стенд, увидела, конечно, и структуру экспорта, и импорта. И я увидела здесь компанию, которая собирается строить в Таджикистане огромный дата-центр, что подтвердило наши прогнозы, что IT-сектор в Таджикистане будет расти. Мы с удовольствием хотели бы развивать партнерские отношения. Проект предназначен и планируется построить на территории Республики Таджикистан в районе столицы, в районе города Душанбе. Цель проекта необходима для цифровизации нашего государства, для поддержки малого, крупного бизнеса и в первую очередь, конечно, поддержки нашей цифровой независимости страны. Как ни странно, выставка хоть и промышленная, но так как мы подходим из IT, скажем, из информационных технологий, действительно очень даже приятно, что очень повышенный интерес у людей по многим вопросам подходит. Здесь подходят производители по производству кондиционирования, по производству материалов, которые производятся, то есть строительные материалы. Также очень много интересует сам проект для многих, как предпринимателей, так и государственных служащих. Очень интересен сама концепция данного проекта. За первый день, наверное, человек 200 подошло к нам, мы с каждым персонально обсудили, обговорили эти данные технологии. таваҷҷӯҳи бештари ҳозирин ба истеҳсолоти ширкати муштараки Аки Авеста Автоматик Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардид. Дар ин намоишгоҳ автобусҳои тамғаи Акия ба маърази дид гузошта шуд ва бобати дастрас кардани намунаҳои он ба давлатҳои хоҳишманд тавофуқот ҳам ҳосил гардид. На этом выставке сегодня мы представили 3 вида автобусов. Наша основная тематика – это зеленая энергия. Участники выставки, посетители интересуются в основном электробусом и автобусом на природном газе. Но в этом регионе уже не так уж много стран остались, которые используют троллейбусы. Да? Ну, в основном спрос идет на электробусы, да? Интересуются. Этот автобус, например, у нас на одном зарядке автономный ход у него 200 километров. Да? А уже в будущем, в этом году, мы уже планируем производить на 300 километров на одном зарядке. Это достаточно хватит на, скажем, дневной маршрут. Мне было по профессиональным нуждам интересно посмотреть, как внутри все оформлено, как собрано, какие материалы. Я был приятно впечатлен, потому что сам являюсь промышленным дизайном, в частности, общественный транспорт. И в частности, вот автобусы. Для меня это приятный сюрприз, я прям не ожидал. Всегда есть какие-то минские компании, а вот не думал, что в Таджикистане буду ознакомливаться с этим производителем. И может быть, какое-то деловое сотрудничество получится. намоишгоҳи байналмилалии саноатии Иннапром Осиёи марказӣ 3 рӯз идома ёфта, ҳаятҳо аз гӯшаҳои намоишгоҳ ва аз майдонҳои саноатии Ӯзбекистон низ дидан мекунанд. роҳсозӣ ва баровардани кишвар аз бумбасти коммуникатсиониву табдил додани Тоҷикистон ба як қаламрави воҳиди транзитӣ воқеан дар замони соҳибистиқлолии ватани азиз ҳамчун стратегияи давлатӣ пешрафти назаррас касб намуд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ва ҷиҳати истиқболи сазовор аз 25-солагии ҷашни ваҳдати миллӣ дар 6 деҳаи ҷамъияти деҳоти нулванди ноҳияи Дарвоз, мунфашсозии қабати дуюми шоҳроҳи байналмилалии Душанбе-Кӯлоб, Дарвоз-Хорух бо маром ҷараён дорад. ҷузъиёти бештар дар гузориши خبرنگار منطقوی ما خاصیت خدایوربکزاده.
طبق دستور راهنمای وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان، مؤسسه دولتی مرکز تطبیق لایحه راه اتومبیلگرد دوشنبه چنوق در دایره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادانی، بنیاد ایستگاه زمانوی، چراغانکنانی راه در 6 دهه جماعت دهات نولوند ناحیه دروازه ولایت مختار کوهستان بدخشان با مرام جریان دارد. در عملی سازی این کارهای آبادانی و سازندگی، راهسازان وطنی و خارجی در شرکت چینایی ساختمان راهها و پل‌های چاینا راود کار و فعالیت داشته، کار را جوابگوی طلبات و ثمره بخش انجام دادند که عمل نیک بوده، به حسن دهات کوهستان کشور حسن باز هم نظر با و جالبتری را ضمن نموده است. همچنین با هدایت حکومت جمهوری تاجیکستان دستور وزارت نقلیات مملکت راهسازان وطنی و خارجی شرکت چاینا راود از مساعد آمدن آب و هوای امساله استفاده برده از حساب لایحه شکیو قلعه خم منفرش نمودن قبط دویم شاهراه را در قطعه کیلومتر 38 راه شکیو زغر از درآمدگاه دهه زغر جماعت دهات نولوند 8 اپریل سال روان با غفصی 5 سانتی متر و پهنایی راه 8 متر را شروع نمودند. با استفاده ثمره بخش از تکنیک‌های معاصر راهسازی، مسئولین جاده توانستند که در 17 روز کار در این قطعه راه بیش از 10 کیلومتر قبط دویم راه را با پهنای 8 متر جوابگوی معیارهای جهانی منفرش نمایند. منفرش نمودن قبط دویم راه عین حال در کیلومتر 27 قطعه شکیو زغر با سرعت و جوابگوی معیارهای جهانی ادامه داشته، مسئولین جاده به صفت کارهای انجام داده در منفرش نمودن این شاهراه ماهیت بین المللی داشته توجه خاص ظاهر می نمایند تا صفت کار جوابگوی طلبات روز انجام داده شود. از راهسازان وطنی خارجی شرکت چینایی ساختمان راهها و پل‌ها چاینا راود بران است که فعالیت خویش را با سرعت ادامه بخشیده با کارهای منفرش کنانی راه در منطقه کیلومتر 38 قطعه شکیو زغر شاهراه عظیم کیلاب قلعه خم منفرش نمودن قبط دویم راه را در منطقه خوشصفت و جوابگوی معیارهای جهانی انجام داده، جشن مبارک وطن 25مین سالگرد روز وحدت ملی را با دستاوردهای ارزشمند مهنتی راهداری و راهسازی استقبال نمایند. در ناحیه اشت با ایلوه مکتب‌های تیپی 974 مؤسسه تعلیمی با فراگیری نزدیک 37600 نفر خواننده فعالیت دارد. از این 11 مؤسسه تعلیمی در جماعت دهات اشت فعالیت داشته برای اهالی 24000 نفره این دهات خدمت می‌کنند. یعنی این به آن معناست که با زیاد گردیدن اهالی مشکلات نارسایی جای نشست بیشتر مشاهده گردیده، این عامل باعث کاسته گردیدن صفت تعلیم خواهد گشت. مثلا مکتب رقم 25 جماعت دهات اشت برای 350 نفر در 2 بست بنیاد شده است، اما متاسفانه تعداد خوانندگان در آن قریب 2 برابر زیاد است. راجع به این و برطرف گردیدن مشکلات جای داشته در مؤسسه مذکور همکارانمون از ناحیه اشت گزارش می‌دهند. جماعت دهات اشت ناحیه اشت از کلانترین و سیراهالی‌ترین دهات در این ناحیه دوردست کشور شمرده می شود و سال تا سال با زیاد گردیدن اهالی تعداد خوانندگان نیز رو به افزایش دارد. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25 در مرکز دهات قرار داشته برای 5 محله خدمت می رساند. تعلیمگاه سالهای 60 قرن گذشته ساخته شده برای 350 نفر در 2 بست پیش بینی گردیده است، اما در برابر آنی که مکتب در حالت ناگوار و صدمه‌آور قرار دارد، شماره زیادی خوانندگان و مشکلات جای نشست باعث تشویش و نگرانی کلکتیوی آموزگاران و خوانندگان این درگاه است. با وجود این همه مشکلات، روند تعلیم طبق دستورالعمل وزارت معارف و علم کشور جریان دارد و دستاوردهای خوانندگانش کم نیستند. مثلا شیرزاد یولداشف خواننده صنف 11 مؤسسه مذکور سال روان در المپیاد مکتب بچگان از فن خیمیا اشتراک کرده در دور جمهوری جای دوم را اشغال نمود. من همین سال از المپیادهای مکتبی ناحیوی شهری اشتراک نموده با دور المپیاد جمهوری را خواهد گرفتم و خوشبختانه سزاوار جای دوم گردیدم. برای این پیش از همه خدمت‌های استادان و پدر و مادرم را
یادرس نموده با آنها تشکر خود را ظاهر می‌نمایم. کوشش می‌کنم که بعد از این هم در ضمن المپیادهای بین‌المللی اشتراک نموده نام تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی بلند بردارم. البته دستاوردهای مؤسسه در سمت اشتراک خوانندگان در آزمون المپیادهای فنی و ورزشی سطح ناحیوی و ولایتی و جمهوری خیلی زیادند. با دستگیری و پشتیبانی رهبریت عالی سیاسی کشور در سمت رشد ساحه معارف و تصمیم ساختمان بینای نو و زمانوی در این دهات با مشکلات باشندگان آن نقطه خواهد گذاشت. نتیجه تلاش‌های کلکتیو 135 نفره آموزگاران مکتب رقم 25 ثمر آورده. آنها صاحب بینای نو و زمانوی که حالا در عرفه انجامیابی قرار دارد خواهند گشت. این بینای نوی ساخته شده ایستاده از 4 آشیانه عبارت بودند با همه اینفراستراکچورهای ساخته به استفاده داده شده ایستاده است. بنا در عرفه انجامیابی است. ما آموزگاران مؤسسه در جواب غمخواری حکومت جمهوری باز دوچند مهنت نمودند برای باز هم بلند برداشتن سطح صفتی تعلیم و تربیت و آموزش زبان‌های آموزش فن‌های طبیعی، ریاضی دقیق و هم زبان آموزشی خوانندگان اهمیت جدی داده برای تربیت نمودن نسل نو کوشش به خرج می‌دهیم. بینای نوی که به قریبی مورد استفاده قرار می‌گیرد با نظرداشت طلبات روز بنیاد گردیده برای 1240 نفر خواننده در 2 بست و با نظرداشت 6 صنفخانه فنی پیش بینی گردیده است. همزمان صنفخانه‌های فنی با مهمات آزمایشی تجهیزانیده شده برای گذرانیدن مشغولیت‌های عملی امکانات خوب فراهم آورده می‌شود. ساختمان بینای نوی مکتب رقم 25 دهات 8 از جانب مرکز تطبیق لایحه ساختمان و مجهزگردانی مکتب‌ها انجام داده شده. کارهای رنگ و بارکنی ادامه دارد. مجموعه قطعه جدا گردیده برای انشاء 225 گکتار را تشکیل داده. مساحت عمومی انشاء با نظرداشت تالار ورزشی 3259 متر مربع را تشکیل می‌دهد. در ساختمان انشاءات ساحوی بهترین ساختمانچیان از شرکت‌های معروف کشور جلب گردیده. صفت کار تحت نظارت قطعی قرار دارد. اکنون بعدی به استفاده قرار دادن بینای نوی تعلیمی مشکلات خوانندگان مکتب 25 خصوصا باشندگان دهات 8 پورا برطرف گردیده. بعد این وسیله سطح و صفت تعلیم بهتر خواهد شد. در وادی رشت به کشت کارتوشکا آغاز کردند. باید ذکر نمود که این وادی از منطقه‌های مهمترین پرورش کارتوشکا به حساب می رود و همه ساله قسم زیادی این محصولات محض در همین منطقه استحصال کرده می شود. وابسته به اقلیم نسبتاً سردی وادی، کشاورزان ناحیه‌های این منطقه از همه دیرتر به کشت نان دوم آغاز می کنند. گزارش همکاری ما فضل‌الدین محمدبکов از جریان آغاز موسمی برای دهقانان وادی مهم از ناحیه رشت آماده شده است. کارتوشکا پروری که از سمت اساسی کشاورزان ناحیه رشت بوده جهت تامین امنیت عضوقواری، افزون کردن امکانات‌های صادراتی مملکت و به کار دائمی تامین نمودن اهالی دهات نقشه مهم دارد. در همه خواجگی کشاورزی ناحیه رشت کشت کارتوشکا با سرعت ادامه داشته. کشاورزان هر یک روز بهار و ثمرانک استفاده برده نقشه دارند که کشت کارتوشکا را سر وقت به انجام رسانند. طبق نقشه پیش بینی شده حکومت ناحیه رشت با جماعت دهات جعفر 46 گکتار پیش بینی شده است کشت کارتوشکا. بنابر سبب مساعد آمدن باد هوا امسال ما کشت کارتوشکا را بر وقت‌تر سرد کردیم و با اقدام پیشوای معظم ملت که با منطقه‌های کوهستان تکنیکا و ماشین‌آلات‌های حاضر زمان وارد شد. در حدود جماعت 2 عدد تکنیکای حاضر زمانی تمغه امتیاز 82 که با مردم بسیار خدمت خوب کرده ایستادند و تمام ماشین‌آلات‌هاش آماده کار میباشند. участкаҳои назди ҳавлигира мо имрӯз пурра ба кишти кор самаранок истифода бурдагем ва ягон ваҷаб замин бояд дар ҳудуди ҷамоат холӣ намонад. مهنت اهلانه مردم زحمت‌قرین ناحیه رشت بر رشد ساحه کشاورزی و بلند شدن سطح نیکوحوالی ساکنان منطقه مساعدت می‌نماید که این از هدف‌های پیام سرور دولت در سمت تأمین امنیت عضوقواری کشور برمی‌آید. در ناحیه رشت در برابر کارتوشکا پروری به ساحه باغداری نیز دقت خاصه داده می شود. در جماعت دهات قلنک سال تا سال ساحه باغداری رشد می یابد. درختان سیب، شفتالو، ناک و دیگر نمودی محصولات ها پرورش شده است. با زمین در بین قطارها محصولات کشاورزی مثل کارتوشکا و غله‌دانه پرورش کرده ایستادیم. حرکت داریم که همین تمامی همین چیزا کوشش بخرتیم که یگان واجب زمین خالی نماند. اقلیم ناحیه رشت برای پرورش و استحصال کارتوشکا بسیار موافق می باشد.
ҳамасола деҳқонони ноҳия тавассути дастрас намудани тухмиҳои хушсифат ва анҷом додани корҳои зарурии агротехникӣ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар водии вахш бошад аллакай ҷамъоварии ҳосили якуми деҳқонон ба анҷом мерасад. тавре дар бозорҳои ҷумҳурӣ мушоҳида мегардад. айни ҳол ҳосили нави картошкаву пиёз, сабзӣ ва маҳсулоти барвақтии гармхонаҳо пешниҳоди аҳолӣ аст ва зиёд шудани воридоти маҳсулоти тару тоза ба бозор ба поин рафтани арзиши он низ сабаб мешавад. масалан, нархи 1 килограмм қулфинай аз 45-50 сомонии ҳафтаи гузашта аллакай то 10 сомонӣ поён рафтааст. воридоти ин маҳсулот ба бозорҳо ояндаи наздик боз ҳам зиёд мешавад. гузориши навбатии ҳамкорони мо аз ноҳияи вахш дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. сокинони ҷамоати шаҳраки кирифи ноҳияи вахш дар баробари кишту кори дигар намуди зироати хоҷагии қишлоқ ба парваришу истеҳсоли қулфинай низ таҷрибаи зиёд дошта қисми бештари бозору дуконҳои ҷумҳуриро бо аввалин меваи баҳорӣ таъмин мекунанд. роҳандозӣ сохтани ин намуди хоҷагидорӣ барояшон манфиати хуби молиявӣ оварда хурду бузург ҳама қувваи меҳнатиро маҳз дар ҳамин самт равона карданд. деҳқонон сол аз сол роҳу усулҳои муосири манфиатовари парвариши қулфинайро аз худ карда ҳаҷми истеҳсолро зиёд менамоянд ва содироти маҳсулотро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ мондаанд. мо ҳозирашда дар 20 соти қулфинай дорем. хоб ин қулфинай аз давраи падармон то ҳозир хеле мо ами қулфинайро парвариш мекунем. қулфинай парварӣ душвор аст. чӣ қадар заҳмат мекашӣ. хоб заҳмати зиёдро талаб мекунад. лекин мо ҳаракат мекунем ки ҳамин деҳқони худро хубтару беҳтар ба бозоро баронем. қобили зикр аст ки сокинон баъди таҷдид гардидани хоҷагиҳои калонҳаҷм саҳмҳои худро соҳиб гардида кишту парвариши қулфинайро зиёдтар ба роҳ монданд ки акнун фоидаи бештар низ ба даст меоранд. аз рӯи маълумот заминҳои кишти ин нави маҳсулот дар ноҳия 200 гектарро ташкил медиҳад ки 190 гектари он ба ҷамоати шаҳраки киров рост меояд. деҳқонон иброз медоранд ки меҳнати софдилона ва риояи қоидаҳои парвариши ин меваи хуштами баҳорӣ имкон медиҳад ки аз он ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад. аз моҳи август аллакай кишту кораш сар мешавад. ина моҳи апрел аллакай пухта мерасад. ина чобуқ мекунӣ, нуриҳои минералӣ мезанӣ. боз ҳаст шахсое ки шароити хуб доранд, боз метавонанд падклёнка кунанд. ин хела мешавад. бо уро метавонем ки як моҳ аз аввалҳои моҳи март метавонем ба бозор барорем. самараи меҳнати шабонарӯзии деҳқонони қулфинайпарваро соҳибкорону тоҷирон аз назди хоҷагиҳо харидорӣ намуда ва бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар ба фурӯш мебароранд. мо қулфинайпарваро ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки ҳамин бозорҳои ҷумҳурии худро бо ҳамин қулфинаи худ, бо ҳамин деҳқону заҳмати худ пур аз ҳамин қулфинай кунему бозорро фаровону арзонӣ кунем. бо ҳамин васила зиндагии худро хуб мекунем, ҳам бозорҳои кишварро аз қулфинай таъмин месозем. масъулини ҷамоати шаҳраки киров иброз менамоянд ки сокинону хоҷагидорони ин маҳал бештар ба самти қулфинайпарварӣ таваҷҷӯҳ менамоянд, зеро истеҳсоли ин намуди меваи заминӣ камхарҷу сердаромад буда нисбати дигар зироатҳои хоҷагии қишлоқ зудрасу бозораш доиман гарм мебошад. омӯзиши китоби аллома бобоҷон ғафуров тоҷикон аз ҷониби аҳолӣ ва дар ташкилоту муассисаҳо идома дорад. қобили зикр аст ки ин кор дар кишвари мо характери оммавӣ мегирад ва мардуми ҷумҳурӣ бо дарки амиқи вазъи воқеии ҷаҳони муосир ин китобро бештар мутолиа мекунанд то аз гузаштаи миллат сабақи таърихӣ бигиранд. масалан, дар хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳар рӯз пас аз соати корӣ, яъне баъди соати 17 1 соат маҳфили тоҷиконхонӣ гузаронида мешавад. кормандони хадамот дар якҷоягӣ як пораи ин китобро мехонанд ва атрофи он баҳс мекунанд то дониши таърихиашон нисбат ба гузаштаи халқи тоҷик комилтар шавад.
ҳамин лаҳзаҳо роҳбарият ва кормандони хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз китоби тоҷикони Аллома Бобоҷон Ғафуров мавзӯи қадимтарин давлатҳои ориёиро мутолиа мекунанд. аз он ки ин мавзӯъ дар замони ҳозира хеле муҳим ва зарур аст, кормандони хадамот бо диққат китоби тоҷиконро мехонанд ва аз таърихи давлатдори аҷдоду гузаштагонамон бохабар мешаванд. кормандони ин ниҳоди давлатӣ бо навбат мавзӯъҳои алоҳидаи китобро мехонанд ва баъд аз мутолиа миёни онҳо баҳсу мунозира сурат мегирад. як воситаи ниҳоят ҷадиди реалӣ буд. китоби Бобоҷон Ғафуров тоҷикон дар байни ҳайати шахсӣ мутолиа мешавад ва ҳар рӯз бегонӣ баъди соати корӣ баъди соати 17 бо ҳайати шахсӣ мутолиаи китоби тоҷикон оғоз гардида то соати 18 яъне 1 соат идома меёбад. баъди мутолиаи китоб бачаҳо кормандони хадамоти давлатии муҳофиза ба муҳокима ва дар бораи китоб баҳсу мунозираҳо мекунанд. барои хониши дастаҷамъӣ дар хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон кормандон ба ду гурӯҳ ҷудо шуда як рӯз баъд ба хондани ин китоби илмӣ машғул мешаванд. яъне дар ин толори барҳавои китобхонаи хадамот хондани китоби тоҷикон ҳамарӯза сурат мегирад. роҳбарияти хадамоти муҳофиза мегӯянд ки мутолиаи ин китоб барояшон хеле зарур мебошад, зеро онҳо бо хондани ин асари илмӣ аз таъриху фарҳанги гузаштаи миллати тоҷик огаҳ мешаванд ва асли хешро мешиносанд. мутолиаи ин шоҳасар махсусан барои ҷавонону наврасон хеле муфид арзёбӣ мешавад. ба гуфтаи таърихшиносон аз ин китоб ҳар нафар сабақи таърихро меомӯзад. шоҳасари қаҳрамони халқи тоҷик Бобоҷон Ғафуров яъне китоби тоҷикон беҳтарин тӯҳфае буд ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳар як хонадон тақдим гардид. чуноне ки ҷаноби олӣ доимо дар суханрониҳояшон қайд мекунанд, мо бояд аз умқи таърих аланга бардорем, на ин ки хокистар. маҳз бо ҳамин мақсад ҳар як шаҳрванди тоҷикистонро мебояд ки китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуровро мутолиа намуда аз гузаштагони сарбаланди худ дасти якдиливу якдигарфаҳмӣ, меҳнату ободкорӣ, шуҷоату қаҳрамонӣ ва мардонагиву далерӣ омӯзанд. китоби тоҷикони Аллома Бобоҷон Ғафуров бо мақсади омӯзиши амиқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии тоҷикистон чоп гардида ба ҳар оилаи мамлакат тақдим гардид. ин ганҷинаи пурарзиш барои ҳар фарди тоҷикистон сарчашмаи муҳими худомӯзӣ мебошад ва ҳар хонанда метавонад аз он баҳра бардошта донишашро такмил диҳад. китоби тоҷикон барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, пост доштани анъанаҳои неки ниёгон, тарбия намудани наврасону ҷавонон аз аҳамияти муҳим бархурдор аст. ҳамин аст ки роҳбарият ва кормандони хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ба мутолиаи он таваҷҷӯҳ доранд, зеро ин шоҳасар насли имрӯза ва ояндаи миллатро ба он ҳидоят менамояд ки аз гузашта сабақ гирифта бо мутолиаи ин асари пурарзиш аз таърихи гузаштаи миллати тамаддунофари худ огаҳ гарданд. бо назардошти аҳамияти омода будани аҳолӣ ба ҳолатҳои сар задани ҳодисаҳои фавқулодда дар шаҳр ноҳияҳо бо ҷалби қишрҳои алоҳидаи ҷамъият машқҳои омӯзишӣ гузаронида мешаванд. мақсади ин тамринҳо донистани сатҳи омодагӣ оид ба хатарҳои эҳтимолии вобаста ба ҳолатҳои фавқулодда арзёбӣ мешавад. гузориш аз ноҳияи Қубодиён. рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ дар ноҳияи Қубодиён бо иштироки муовини раиси ноҳия, кормандони бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданию, директорону омӯзгорони фанни дифои ҳарбии муассисаҳои таълимии ноҳия дар сатҳи хуби ташкилӣ баргузор гардид. нахуст масъулини чорабинӣ маъруза карда, тариқи назариявӣ ба ҳозирин пиромони эътимод, пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодда маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Қатлон дар ноҳияи Қубодиён дар асоси нақша чорабинии асосии ноҳия оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътиноб, пешгирӣ ва рафъи уқубатҳои ҳолатҳои фавқулодда ҳамасола дар ҳудуди ноҳия моҳи апрел ва май дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия рӯзҳои мудофиаи гражданӣ гузаронида мешавад. мақсад аз гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ ин ҳам бошад пеш аз ҳама баҳри пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулодда дорои хусусиятҳои табиӣ ва техногенӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошад. тибқи нақшаи ҳукумати ноҳияи Қубодиён имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ баргузор шуда истодааст. мо омӯзгорон ва хонандагон кӯшиш кардем ки тамоми паҳлӯҳои мудофиаи гражданиро ба директороне ки дар имрӯз иштирок доштанд нишон диҳем.
ҳамин тариқ дар ин рӯз бо иштироки кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва ҳайати раҳбарикунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳия корҳои наҷотбахшӣ ва чӣ тавр дар ҳолатҳои сарзадани ҳодисаҳои нохуш амал карданро ба ҳозирин нишон доданд. бо садо додани бонги хатару ба вуқӯъ пайвастани заминларза ҳайати раҳбарикунандаи таъсисшудаи муассиса бо кӯмаки якдигар хонандагонро аз ҷои воқеа ба мавзеъҳои бехавф кӯчонида ба ҷароҳатбардошагон ёрии аввалияи тиббию санитарӣ расониданд. дар ин амалиёт ҳайати раҳбарикунанда ки аз гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ оташфишонӣ ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ иборат буд тавонистанд ҳар яке вазифаҳои бар ӯҳда доштаашонро ба хубӣ анҷом диҳанд. ҳадаф аз гузарондани ин қабил чорабиниҳои омӯзишиву созмон додани нерӯҳои ғайриҳарбӣ ҳар як ташкилоту муассисаҳо низ пеш аз ҳама пурра бартараф ва пешгирӣ кардани ҳолатҳои фавқулода унвон мешавад. зеро дар замони осоишта масъулин онҳоро омода мекунанд то дар вақти сар задани ҳамин гуна ҳолатҳо то расидани дигар ниҳодҳои дахлдор танҳо бо истифода аз қувваи худӣ барои роҳбаладии аҳолӣ ва расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба осебдидагон мусоидат намоянд. ҳар сол моҳи апрел мо дар муассисаҳои ноҳия ҳамин чорабиниҳоро мегузаронем. аз ин чорабинӣ хонандагон бисёр чизҳоро омӯхта дар оянда дар ҳаёти худ дар вақти ҳолатҳои фавқулода онҳоро ба амал ҷорӣ мекунанд. хонандагони мо бештар кӯшиш мекунанд ки дар ин ҳодисаҳо фаъол бошанд, тайёр бошанд ва ҳамавақт кӯшиш кунанд ки ягон кас осеб набинад. имрӯз мана чӣ хеле ки мо дидем, хонандагони мо ҳамроҳи устодони худашон кӯшиш карданд ва саҳм гузоштанд ки ҳамин чорабинӣ нағз гузараю вазифаҳое ки дар дӯшт доштанд онҳоро ба сатҳи баланд иҷро кунанд. дар охир баҳри ширкати фаъолонаю дар сатҳи баланд ташкилу гузарондани тайёрии корҳои наҷотбахшӣ дар ҳолатҳои фавқулода як қатор гурӯҳҳои ҳайати раҳбарикунанда ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ба ифтихорнома қадрдонӣ гаштанд. дар муассисаи давлатии таълимии томактабии кӯдакистони рақами 113 аниса таҳти унвони таълим ва ба даст овардани маҳорату малакаи касбӣ семинар-машварати сайёри мудирони муассисаҳои томактабии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе баргузор шуд. зимни баргузори ин ҳамоиш ширкаткунандагон ба усул ва меъёрҳои таълиму тарбия дар ин муассиса ошноӣ пайдо карданд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. муассисаи давлатии таълимии томактабии кӯдакистони рақами 113 аниса дар ноҳияи Синои пойтахт аз зумраи муассисаҳои пешқадами таълими томактабӣ дар ҳудуди ноҳияи Сино ба ҳисоб рафта таълим дар он бо 3 забон ба роҳ монда шудааст. бо назардошти мавҷуд будани пойгоҳи устувори таълиму тарбия ва таҷрибаи хуби мураббияҳо макони баргузории семинар машварати сайёри мудирони муассисаҳои томактабӣ ҳамин кӯдакистон интихоб шуд. тазаккур дода шуд ки таваҷҷӯҳи зиёд ва доимии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбия ва таълими кӯдакону наврасон сабаб гардид ки дар тамоми гӯшаву канори мамлакат садҳо боғчаву кӯдакистонҳои нав ба истифода дода шаванд ки фаъолияти имрӯзаи боғчаи Аниса низ самараи ҳамин ғамхориҳост. низоми таҳсилоти муосир ҳама вақт такмил додани сатҳи дониш, маҳорат, малакаҳои касбиро аз кормандони соҳаи маориф талаб мекунад. баргузории чунин семинар машваратҳо имконият медиҳад ки мутахассисон ба навгониҳои соҳаи таҳсилот шинос шаванд, маҳорати малакаи касби худро нишон диҳанд ва он машварат семинари имрӯза ки дар кӯдакистони рақами 113 баргузор гардида истодааст маҳз ба такмил додани дониш, маҳорат, малакаи касби сарварони муассисаҳои томактабӣ равона карда шудааст, чунки сарварони муассисаҳои томактабӣ шахси масъулин дар беҳдошт ва иҷро намудани ҳаме барномаҳои таълимӣ ба мактаб омода намудани кӯдакон баланд бардоштани сифати таҳсилот мебошад. ширкаткунандагони семинар машварати сайёр ҳини ошноӣ бо маҳорати кӯдакон тарбиятгирандагони боғчаи Аниса зикр доштанд ки маҳз фарогирии доираи васеи кӯдакон ба таълими томактабӣ имкон додааст ки насли наврас дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ тарбия ёбад.
گفته شد که با اینوبت تاکیدهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت تعلیم و تربیت نسل نورس، مسئولین و کارمندان و مربیه‌های باغچه‌های بچگانه ناحیه سینا برای بلند برداشتن سطح تعلیم و تربیت از تمام امکانیت‌های موجوده استفاده می‌برند. مکتب امروزه از بچه هم از کودک به مکتب آینده حجم معین دانش تیاری پسیخولوژی جسمانی را طلب میکند و نباید ما فراموش کنیم که در زمان جهانی شوی که عصر 21 رو عصر جهانی شوی میگویند طلبات های کودکان هم خیلی بالا رفته است. آنها از دایره زیاد موادهای اطلاعاتی خبردار هستند، دائما سوال های حساسانه میدهند تا که زیادتر عالم گرد و اطراف را دانسته گیرند و آنها بنیادکاران آینده جامعه، دوام دهنده کار فعالیت پدران و والدان خود می باشند. بنابر همین هم موفقیت این سمینارها از آن عبارت است که مدیران سروران مؤسسه های تا مکتبی به بهداشت کار تعلیم و تربیت در مؤسسه های خود مساعدت خواهند کرد. با اندیشه متخصصان ساحه زینه تحصیلاتی تا مکتبی برای بلند برداشتن سطح دانش و معرفت کودکان هنوز از سن خردی باید جلب اطفال با مؤسسه های تا مکتبی بیشتر براه مانده شود، زیرا واقعا تحصیلات تا مکتبی یکی از بخش های اساسی تعلیم و تربیت در ساحه معارف بوده برای رشد کودک محیط سالم انکشاف فراهم می‌آورد. توجه روزافزون رهبریت عالی سیاسی تاجیکستان به انکشاف زینه تحصیلاتی تا مکتبی، افزون ساختن شماره مؤسسه‌های تا مکتبی و شرایط مساعد فراهم آوردن برای رشد قابلیت ذهنی کودکان مهمیت این بخش ساحه معارف را در کشورمان ثابت ساخته است. اشتراکچیان سمینار مشورت سیار مدیران مؤسسه‌های تا مکتبی ناحیه سینا در کودکستان رقم 113 پس از آشنایی با برنامه رنگین و فراگیر صحنه‌های جالب تربیت گیرندگان این مؤسسه تا مکتبی با مهارت کودکان بهای بلند داده منتظم دایر ساختن چنین همایش‌ها را به نفع کار و بهداشت صفت تعلیم و تربیت تا مکتبی ارزیابی کردند. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳадафҳои худро дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар мактабҳо ва бо ин васила беҳтар намудани ҷараёни омодасозии кадрҳои баландихтисос бо роҳу воситаҳои гуногун амалӣ мекунад. Масалан, агар эълон кардани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст қадами муҳим дар роҳи ҷалби бештари таваҷҷӯҳи мардум ба хусус хонандагони мактабҳо ба китобу китобхонӣ бошад, озмуни илм фуруғи маърифат хонандаро боз ҳам амиқтар ба олами илму маонӣ ворид месозад. тавре мушоҳидаҳои солҳои охир нишон медиҳанд воқеан ҳам ин озмунҳо дар маҷмӯъ ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ такони ҷиддӣ бахшидааст. гузориши ҳамкорони мо Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоиловро аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ноҳияи Муъминобод дар ҳамин мавзӯъ тамошо кунед. таваҷҷӯҳи пайвастаи раҳбарияти олии кишвар ба соҳаи маориф дар рушди ин соҳа замина гузошта истодааст. дар муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳо сифати таълиму тарбия беҳтар гардида, шароити таълимро ба беҳбудӣ дорад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 дар ҷамоати деҳоти балхобии ноҳияи Муъминобод то оғози соли 2022 мушкилот дошт ва ин мушкилот низ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорон бартараф карда шуд. дар муассисаи мо 1007 хонанда таҳсил мекунад. мушкилоти асосии муассиса ин буд ки хонандагон дар се баст таҳсил мекарданд. мо бо дастгирии соҳибкорон, бо дастгирии шахсони сахаватпеша ин мушкилотро бартараф кардем ки онҳо ба мо мизу курсиҳои нав дастрас карданд. мо ин таълими себастаро аз байн бардоштем. иштироки хонандагони муассисаи мазкур дар озмуну олимпиадаҳо низ назаррас аст. солба сол дастпарварони ин муассиса дар олимпиадаҳо ва озмунҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ҷойҳои ифтихориро сазовор гардида истодаанд. раҳмияи дилшод дар синфи 11 таҳсил менамояд ва пайваста дар озмуну олимпиадаҳо ширкат меварзад. имсол раҳмия ба натиҷаи хуб ноил гардидааст ва барои иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ омодагӣ мегирад. ман дар олимпиадаи фаннӣ аз фанни тарих дар даври ноҳиявӣ иштирок карда рохат ба даври вилоятӣ гирифтам ва дар даври вилоятӣ бошад сазовори ҷои дуюм гаштам. айни замон ман барои иштирок дар озмуни фуруғи субҳдонои китоб аст тайёрӣ дида истодам. ҳайати омӯзгорону кормандони хоҷагии муассиса заминҳои назди муассисаро самаранок истифода мебаранд. ҳоло дар ин заминҳо картошкаю пиёз ва намудҳои гуногуни сабзавот кишт кардаанд. имсол дар назди муассиса як гармхона низ бунёд намуданд ки баъди анҷоми сохтмон аз он истифода хоҳанд бурд.
شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه مومن‌آباد برای برنامه نوید. ترکیش در یک کارخانه نیگریا 110 کشته و 10 زخمی بر جای گذاشته است. مقامات این کشور تفتیش سبب‌های حادثه را ادامه می‌دهند. محافظان نزد ساحلی اسپانیا باشد یک گروه مهاجران غیرقانونی از افریقا را نجات دادند. شرح